бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода наздик ба 500 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз якчанд хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки айни ҳол ҳамаи он фаъолияти хуб доранд. Корҳои сохтмонӣ дар амфитеатр барои 574 ҷои нишаст воқеъ дар боғи фаранги шаҳр, хонаҳои баландошиёнаи 2, 3, 4 ҳуҷрадор, марказҳои савдо ва майдончаҳои варзишӣ муташаккилона ҷараён дорад. дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва қарори раиси шаҳри Турсунзода бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода сохта ва ба истифода додани бино ва иншоотҳои таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст, ки мо тавонистем аз ин теъдод дар соли 2018 83 бинои иншоотҳоро ба истифода додем, ки аз ҷону адади онҳо сохтмонҳои бисёртар ба соҳаи маворӣ ва тандурустӣ бахшида шудааст ва аз ин шумора мо бисёртар симхонаҳои иловагӣ дар деҳаҳои дурдасти шаҳри Турсунзода ба истифода додем ва инчунин дар соли 2019 мо ба нақша гирифтем 66 бино ва иншоотҳоро барои ба истифода қабул намудан нақшагузорӣ кардем. дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тибқи нақша чорабиноҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар деҳот, маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳри Турсунзода низ корҳои созандагиву ободонии дастаҷамъона бо суръат идома доранд. дар ин самт соҳибкорон, тоҷирон ва шахсони саховатпеша саҳми арзанда гузошта ҳама рӯз аз ташаббусҳои нав ба нав ба қайд гирифта мешаванд. сохта ба истифода додани марказҳои савдо, чойхона, нонвойхона, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳу роҳрав иқдомҳои хуби соҳибкорони маҳаллӣ мебошад. барои беҳтар намудани зисти аҳолии шаҳр ва бо ҷои зист таъмин намудани аҳолӣ мувофиқи нақша мо дар бисёртар дар ҷамоатҳои деҳот ва деҳаҳои дурдасти шаҳри Турсунзода ба нақша гирифтем сохтмони кошонаҳои устун ва ҳаммом ва сарторашхонаҳоро. қобили зикр аст, ки имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоату деҳот ва шаҳри Турсунзода корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашнҳои миллии кишвар бо маром идома дорад. сокинони ин гӯшаи кишвар дар азми онанд, ки ҳамаи ҷашнҳои миллии мамлакатро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд.